салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем дар Испечак 2. Аз ин ҷо агар хеле болотар равем 102 микрорайон мешавад. Ин ҷо бошад ҷои таксиҳои Турсунзодаву Ҳисор ва ин ҷо бошад домои Зарнисо. Хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз, ҷош бениҳоят ҷои хуб мебошад. Аз ин ҷо камтар агар меравем мо хитоғ мехӯрем. Хонаи имрӯзаамон мешавад ба роҳи Калона наздика. Марҳамат, ина марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. 3 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. Кухни, ҳамом, ҳоҷатхона дар даруни хонаи дӯстони азиз. Канализатсияи шаҳрӣ, оби гарм, свет ҳама вақта. Хулас ҳама шароитош нағзай, хона бе ремонтай, коробка. Марҳамат, сар мекунем сёмкаша. 2 этажа мебошад. Ина дӯстони азиз, инҷо якум ҳуҷра, инҷо ҳоҷатхонаву ҳамом, кухни ва дуюм ҳуҷра. Ин ҳар ду ҳуҷра дӯстони азиз меҳмонхонаи калон мебошанд. Ина марҳамат. хона чӣ ки гуфтум бе ремонт мебошад, яъне коробка. 3 сотиқ замин ва 6 дар хона. Нархаш дӯстони азиз $60,000 мебошад. Яъне инҷо ҳоҷатхона, инҷо бошад ҳамом. Нархаш $60,000 арзон ҳам мешавад. Бо хона алиш мешавад, мошин ҳам қабул мекунанд дӯстони азиз. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи марҳамат аз номи канали Dom TJ гап занед. Инҷо буд ҳамом. Инҷо бошад дӯстони азиз кухни, яъне ошхона. Ва инҷо бошад дуюм меҳмонхона. Чӣ хеле ки мебинед ҳама трезорш калон-калонай, доман ба сифат сохтагиам. ҷошам хай бениҳоят ҷои зурай. Дар Испечак 2 ҷойгир аст. Пеши масҷид, садиқ, мактаб ҳамаш дар наздики шай. Назди ҳамин роҳи калонам як қадам раҳай. Пеши таксиҳои Регару Ҳисор, яъне таксиҳои Турсунзодаву Ҳисор, Зарнисорда. Ана инҷо дӯстони азиз, боз инҷо 3-юм ҳуҷра, 4-ум ҳуҷра, 5-ум ҳуҷра ва 6-ум ҳуҷра. Аз 3-юм ҳуҷра сар мекунем. ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед доми зарафшон, на худи зарафшон. ана инҷо 4-ум ҳуҷра. панҷум ҳуҷра. ва инҷо бошад 6-ум ҳуҷра. дӯстони азиз, балкон ҳам дорад. ина тамошобинони гиромӣ, хеле балкон ҳам ҳаст. ина дӯстони азиз, инҷа Зарнисорай. дар инҷа таксиҳои Турсунзодаву Ҳисор. аз инҷо камтараке дига болотар равем 102 микрорайон мешавад. хулас ҷош ҷои бениҳоят хубай. чӣ хеле ки гуфтем, свет, об ҳама вақта, оби гарм дорад, канализатсияи шаҳрӣ бо ҳама шароитош беҳтаринай. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 3 сотиқ замин, 6 дар хона, 2 этажа ҳавлӣ мебошад. ҷойгир аст дар Испечак 2. нархаш $60,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. ҳама хариду фурӯш дӯстони азиз бо қурби давлатӣ, яъне сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл барои фаҳмиданай.
мошин ҳам қабул мекунанд, хонаам қабул мекунанд, яъне ба хона ва мошин алиш мешавад. рақамҳои соҳиби дар рӯи экранай аз номи канали Dom TJ гап занем, савдоам мешавад. ба ҳамин навора буд мекунем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кори шумода худо нигаҳбонтон боша.